ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони филмҳои тоҷикӣ. дӯстон, подписчикон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. яъне ки мо шабакаҳое ки дар ютуб доштем дӯстон, таҷикфилм HD бо номи таҷикфилм HD, ҳамирӯз каналмона як ҳафтаина маҳкам кардаган дӯстони азиз. филми тақдири амина, филми хушромани золим, филми зани занҷирбанд, ҳамаашон дар мои канали навмон мешавад бо номи олами филм ҳастед дӯстон. ҳамаатон бидоред дар ин канали нави мо хоҳиш мекунем подписатсия кунед, штоби шумо ҳамарӯза аз филмҳои нави мо бохабар шавед. подписатсия кунед. хушромани золим қисми 14 дарси филмҳо дар ин канал дӯстон мебирояд. ҳаракат кунем, подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед. ба ҳамаатон тамошои ба фаровонро хоҳон ҳастем. дастгири шумо пешравимост. вақте ки тамошо кунед дӯстон, дар комментария давом бинависед. Тинҷи, падарат чӣ гуфту? Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Hop, maylaş bakın. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum. фикру хайлам дар камила дар куҷо бошад, духтари беақле? Иншаллоҳ ки хуб аст. биё ба ягон ҷо меравам, то ки вақти шумоам хуш шавад. ман чанд вақт буд ки бо харид рафтонӣ будам. биё як ҷоя равам, шумо вақтатон хуш мешавад. майлаш духтарам, ба куҷо меравам? як магозаи либосҳои занонаи бисёр зебо дар интернет дида будам, ҳозир суроғашро бинам. бозори корвон, 6 дарвоза, 7 каттор, номаш Нурангиз стайл. майлаш духтарам, биё меравем. ин қадар сабукак ва зебо. бале, ба ту зибидаст. инашам хеле зебо. ҳа, оча? бале духтарам, ба ту хеле мувофиқ аст. ташаккур очаҷон. дигар танҳо аз магозаи либосҳои Нурангиз стайл либос мегирам. бидор шав, субҳ ба хайр. Ту кай ту омадӣ? барои чизои дар Кореям омадам. модарат ба ман занг зад. вай маро дар хонатун интизор аст. Оча тамом, меҳмоно рафтанд? ҳа. бо амина гап зада шиштам. Оча, аминаро ба хона мебарам, камтар хонаро ба тартиб дарорад. чанд рӯз шуд хонаи ман холӣ. майлаш бочам, равед. хона тоза ва озода ку? ростигар, ин ҳамош як баҳона буд. дар чандрӯзӣ набудонат фаҳмидам ки ба ту меҳр пайдо кардам. туро ёд кардам. гӯё ки дар хона чизеро гум кардам. барои рӯзҳои гузашта аз ту узр мехоҳам, вале мехоҳам ҳама рӯзҳои хуби ояндаамро бо ту бошам. бовар намеояд ки ту ин суханҳоро гуфта истодаӣ. лекин ман медонистам ки ин рӯз мерасад. ҳайр занакҷон, ба кор меравам. майлаш, барори кор. бароят як сюрприз дорам. чӣ? сюрприз. бад мебинӣ. хуб, интизорам. алло, одами гуфтамро ёфтед? бале, ёфтам, Юсуф. бале, ин ман. чӣ хел ту? ин қадар вақт дар куҷо будед? ман хуб, бо омад издивоҷ кардан. ӯ дар кор буд, шиносони Юсуф маро ба ин ҷо оварданд. ман хабар надоштам ки туро ба ҷои ман доданд. умедворам зиндагият хуб аст. бале, шукр, хуб. ту гурехтиву худам донистаму худо. машаллоҳ, ба ки монанд бошад? ба амина монанд.